агар шавҳарум зани дуюм бигира хона талаб кунум гунаҳгор мешавам. дар сурате ки шавҳартон шуморо ба ҷои хоб таъмин мекуна, фарқ надорад шуморо квартира синимат мекуна ё ки як комнатае барои шумо муҳайё мекуна ки дар онҷо шумо озодона масалан дароз мекаша ё либостон алиш мекуне, ягон кас дахолатӣ намекуна дар он комната. пас шумо ҳақ надоре ки аз ин фаротар талаб кунед ки масалан мана хонаи ҷудо, хонаи алоҳида, квартира ё ки хонаи заминӣ барои мана алоҳида бигӣ. хоб яъне фақат бар зиммаи шавҳар таъмин кардани ҷои хоб аст. ҳа агар пулдор боша, масалан тавони молиш бираса ки шуморо як хонаи алоҳида бигира, хай шумо ба ҳамин дили мардака ёфта усунаш вобаста ай дилёвии шумо мекуна ки пулдор боша метавона ки хона бигира, дили мардака биё ягон хонаи алоҳида бигира битиҳад. хоб вале агар ҳамон миқдоре ки шумо масалан дар як комнатаи адил, яъне фуқаҳо ҳадди камтарини ҷои хоба ҳамин таъин кардагианд ки як дар як ҳавлӣ як комнатаи адил надошта боша ки дар онҷо озодона дароз бикаша ё ки либосшо алиш мекуна, хуб истироҳат мекуна, алоҳида боша ки ягон кас дахолатӣ накуна дар онҷа. хоб ҳадди камтаринаш ҳамия. аз ин фаротар дигар вобаста аз дилёвии шумо ҳастад ки мард агар тавони молиш мераса ва шумо дили мардака ёфте, марҳамат масалан метавона ки барои шумо ягон хонаи алоҳида бигира. вале агар мард тавони молӣ надора, вале ҳамин ҳадди камтаринаш ки масалан як комнатаи алоҳида ё як ҷое ки алоҳида ягон кас дахолатӣ намекуна, ҳамонро барои шумо муҳайё кардагиай, масалан тавони молиш ҳамонқа мераса, шумо ҳақ надоред ки аз ӯ фаротар аз мардактон талаб бикунед. яъне бар зиммаи мард фарқ надорад ки хо квартира синимат мекуна, хо як ҷое муҳайё бикуна ки масалан шумо дар онҷа шабтона рӯз карда битавонед, ягон каси дигар дар онҷа дахолатӣ накуна. хоб озодона шумо дар онҷа истироҳат карда битавонед. ҳадди камтаринаш. аз ин фаротар дигар вобаста аяму дилёвии шумо мекунад.